барои муваффақ шудан ба назари шумо ҳоло чӣ муҳимтар аст? пули зиёд, шиносҳои зарурӣ ё дар хонаи зарурӣ таваллуд шудан? шахсияти бузург будан, худтарбия, худатонро тарбия кардан. Падари ман чӯпон будан, манам модарам тарбия кардан. Аз хурдии вақте ки ҳамин ман ба мумкин ки ҳаме устозое ки дар мактаби миёна, мактаби номери 5 ҳамин қишлоқи Дарғ ман таваллуд шудагӣ, қишлоқ як дурдасти ҳамин охирон қишлоқи ноҳияи Айни айда, баъд мачӯи кӯна ин тараф мера, ин тараф кӯ аст маҳкам аст. Ман ба мумкин ки ҳамин устозое ки дар мактаби миёна ман ба сахт хизмат кардан. Ҳамин Одинаев Мирзо Юсуф беҳад мо ба насиҳат мекардан. Ва як кас устози ман, устози математикам. Бисёр мо ба хизмат кардагӣ, Қурбонов Нарзулло, Давлатов Мулло Сало, ҳамин ҳамино ман ба бисёр сахт хизмат кардагӣ. Ҳамин маълим Боқиев Файзулло, Раҷабов Абдуҳамид, ҳамин мардум мана тарбия кардан. Ман намедонам ҳозир чӣ хел мактабҳои миёна дарс мерад, не ки ман